ассалому алейкум ба ҳама. Номи ман Фархунда аст ва ман тақрибан тӯли 9 сол шуд дар Олмон зиндагӣ мекунам. Ба дар ин видеои кӯтоҳакак мехостам ба шумо нақл кунам ки чӣ тавр шумо ба Олмон омадан метавонед, чӣ кор кардан лозим аст, чанд пул ҳаст ва дар Олмон бо муҳоҷирон чӣ хел рафту омад мекунанд. Сар мекунем аз ҳама поён. Барои одамое ки аз синну соли 18 сола то 27 сола ҳастанд, барои инҳо вуҷуд дорад программаи социални год. Ин FSYот мебошад, FOYот мебошад ва аупер мебошад. Барои одамое ки Олмон омаданӣ ҳастанд, шумо бояд як чиза фаромӯш накунед ки донистани забон ин ҳатмӣ аст. Дар Олмон ҳаст дараҷаи забон А1, А2, Б1, Б2 ва С1. Барои ки шумо ба программаи социални год биёед ҳамчун FSYот, шумо бояд на каме аз дараҷаи А2 донед, беҳтараш Б1 ки шумо камтар суҳбат карда натонед. Ин программа барои одамои ёш ҳаст ки шумо тӯли 1 сол метавонед Олмон биёед, омӯзем ки Олмон чӣ аст, чӣ гуна ҳаст, традитсияи Олмон чӣ аст, умуман олмониҳо чӣ хел зиндагӣ мекунанд ва баъд аз 1 сол метавонед ки як хулосае дар биёед ки шумо мехоҳед дар Олмон истед ё ин ки мехоҳед ба ватан баргардед ва агар ки истоданӣ бошед дар оянда чӣ кор кардан мехоҳед. Бо воситаи ин программа шумо метавонед ки аз 280 евро то 450 еврора ойлик гиред. Мегзарем ба масъалаи одамое ки аз 27 боло ҳастанд ва ё чӣ кор кардан метавонанд ва ё метавонанд ки BVD ёбанд программа, Ausbildung, Studium ёбанд. Чун Studium ин студентҳо ҳастанд. Мегирем аз ҳама чизи осон ин BVD ва Ausbildung. BVD социални год ҳаст, вале барои одамое ки аз 27 зиёд ҳастанд. Дар инҷа ҳам дараҷаи забони шумо бояд А2 ё ин ки B1 бошад. Ва шумо метавонед Ausbildung кунед. Ausbildung ин ҳамчун коллеҷи худмон ҳаст. Охирон соло тӯли 2-3 сол шуд Олмон да беҳад намераса медсестра, медбрат ки дар худмон ҳаст, намераса механик ва намераса одамое ки дар ҳотел кор мекунанд. Ҳотелкауфрау, ҳотелкауфман. Дараҷаи забони шумо бояд ки B1 ё ин ки B2 бошад ки шумо мактаба хондан тонед, коллеҷа хондан тонед ва параллелна бо хондан шумо метавонед ки бо кор кунед. Оиди масъалаи ойлик дар Ausbildung вобаста аз он ки шумо куҷо мехонед, кадом мактаба мехонед ва кадом профессияра интихоб мекунед. Ҳамаш давом мекашад 3 сол. Дар мобайни тӯли 3 сол ойлики шумо ҳар сол баланд мешава. Сар мешава ойлик аз 500 евро вобаста аз Ausbildung ва то 1200 евро мебошад. Ба визаи кории ки шумо Олмон омада метавонед Blaukart. Blaukart танҳо одамое метавонанд гирифтан ки профессияҳошон востребованая профессия бошад. Ин мешава духтуро, IT-программисто ва инженер. IT-программистоя забондонишон муҳим нест аз сабаби ки ва ё танҳо забони англисӣ истифода мебаранд, вале духтур ва инженер дараҷаи забоншон B2 бояд зиёд бошад, беҳтараш C1. Ибда мехостам камтарак гап занам оиди масъалаи рафтори олмониҳо бо муҳоҷирон. Олмон як давлате ҳаст ки ба муҳоҷирон беҳад бо эҳтиром рафту омад мекунанд. Дар инҷа ҳеҷ вақт фаҳмида намешавад ки то як муҳоҷир ҳастӣ, то як одаме ҳастӣ ки аз дигар давлат омадагӣ ҳастӣ, азбаски беҳад одамои зиёд ҳастанд ки аз дигар давлатҳо мебошанд ва ин чиз камтарак бо ором мекунад ки хата бегона ҳис намекунӣ. Будагияи ғарибӣ, будагияи як давлати дигар. Олмониҳо беҳад ёрдам мекунанд. Ҳама вақт вақте ки шумо проблема дошта бошед даст дароз мекунанд. Ва як чиз ҳаст ки ҳолате ки шумо забона надонед ё ин ки камтар безеб гап занед, ҳеҷ вақт ягон олмонӣ дар шумо намегӯяд ки ҳа ту ҳанамиҷаша хато гуфтӣ, инаи хел намешава, дигар хел мешава. Ин чиза ҳеҷ вақт аз олмониҳо фаҳмида намешава, барои ки ё иззату ҳурмат доранд дар одаме ки Олмон мебиёяд ва забони инора ёд мегирад. Азбаски забони модари мо нест, як забони дуюм барои баъзеҳо як забони сеюми беҳад бегона ҳаст ва ино ин чиза
эҳтиром мекунанд, ҳурмат мекунанд ва мегӯянд ҳама вақт шумо камтарак безебам гап задем, агар умумӣ ҳеҷ вақт намегӯяд ки шумо хато гап задем, ҳама вақт мегӯяд забонат хуб аст, респект ва барори кор. Мехостам ки аз номи худам ба Мирзоёр ташаккури зиёд гӯям, ки Мирзоёр ба блогерони мо ки дар давлатҳои хориҷ ҳастанд имконият дод, ки мо ба шумо фаҳмонем, ки шумо чӣ хел омада метавонед, чӣ хел ояндаи худатонро беҳтар карда метавонед, ва ташаккури зиёд ба Мирзоёр, ки дар шумо имконият дод, ки шумо ҳамин маълумотро дошта бошед ва кӯшиш кунед, ки ояндаи худатонро беҳтар кунед. Дар ин ҷо ман мехостам танҳо ба ҳама гӯям, ки имконият танҳо дар дасти шумо ҳаст, забондонӣ ҷаҳондонӣ. Барои ҳамин истифода барен имконияти худтона ва ояндатонро худатон созед. Ба ҳама барори кор. Хай.